салому алайкум дӯстони азиз, ипекҳои новинка омадаги ипеки аднатони Купра якум сорти тозаша. Бо диққат аввал видеоро тамошо кунем. 8 ранг дора, як либоси 250 сомони, доставка ба ҳама ҷоя дорем. Дӯстон, ин материала якум сорша, барое ки бо ҳаст арзоношам ҳаст, сифати хеле безебтаршам ҳаст. Ҳами се намуд качеса меша, ҳама качеса зури беҳтаринаш Купра ҳами ипека. Як либоси 250 сомони, доставка ба ҳама ҷоя дорем. касоне ки бо аз пеш омадани качеsaша диданин, адресмон бозори Коровон, якум дарвозаи Пажарка, дасти рост мегарден, чорум қатор, 119 дукон. Ина бор суратҳое ки дар малика мондагем, бо диққат тамошо кунем. Лайк, подписатсияро фаромӯш накунем. Пешакӣ дӯстон, ба ҳаматон раҳмат. бо касоне ки паплони туркии королевский бархадам хеле материалу дар кор бошам, лентама тамошо кунем. ҳамаша сай. дӯстон, мо дорем тикток, ютуб, инстаграм, фейсбук. дар омада подписатсия кунем. Пешакӣ ҳаматон раҳмат.